салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. имрӯз дар видеои мо се хабари хеле муҳим ва ҷолибро муҳокима мекунем, чизое ки дар ҷаҳони футбол ҳама дар бораи онҳо гап мезананд. аввал мо дар бораи бозии девонаворе ки дар Сантьяго Бернабеу байни Реал Мадрид ва Реал Сосидад гузашт суҳбат мекунем. бозии аҷоиб буд, 8 гол вақти изофӣ ва боз як камбеки классикӣ аз ҷониби Реал. ин на танҳо бозӣ буд, як филми пур аз эҳсосот ва шиддат буд. дуюм, навигарии калон Манчестер Сити мехоҳад Педриро аз Барселона ба дастааш биёрад. бале, ҳамин ҷавони боистеъдоде ки ҳоло яке аз бозингарони асосии каталониҳо аст. мо дида мебароем ки худи Педри чӣ фикр дорад, Барса чӣ мегӯяд ва оё ин гузариш воқеан имконпазир аст. ва савум, дигар як хабар, Астон Вилла шояд Арда Гулери ҷавонро аз Реал Мадрид ба дастааш биёрад. ин бозингари ҷавони туркро бисёриҳо ояндаи футболи Аврупо мешуморанд. мо мегӯем ки чаро Астон Вилла ба ӯ таваҷҷӯҳ дорад ва оё Реал омодааст ӯро раҳо кунад. аммо пеш аз он ки ба мавзӯъ гузарем, як чизро гуфтаниам. дирӯз дар канали телеграми ман мо бозии зинда байни Реал Мадрид ва Реал Сосидадро якҷоя тамошо кардем. ин танҳо як пахши зинда набуд, мо дар комментария ҳамаи лаҳзаҳои бозиро муҳокима мекардем. голҳо, хатоҳо, лаҳзаҳои ҷолиб. худам ҳам бо шумо якҷоя бозиро шарҳ медодам ва эҳсос мешуд ки ҳамаи мо дар варзишгоҳем. имрӯз бошад боз як пахши зинда дар пеш аст, бозии ҷавобии нимфиналии ҷоми Испания байни Барселона ва Атлетико Мадрид. ин бозӣ низ хеле ҷолиб мешавад. агар мехоҳӣ бозиро дар сифати хуб тамошо кунӣ ва ҳамзамон бо дигарон дар бораи ҳар як лаҳза суҳбат кунӣ, ҳатман ба канали телеграми ман обуна шав. ссилкаи телеграм канал дар описания ва комментарияи ин видео гузошта шудааст. аз шумо мисли вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шинед ки давомаш мошти мегузарад. ҷанги воқеӣ дар Бернабеу. Реал Мадрид баъди бозии деву навор ба финали ҷоми Испания баромад. ин яке аз бозиҳои беақлона ва пуршиддати мавсим буд. Реал боз як бори дигар нишон дод ки чӣ гуна метавонад дар лаҳзаҳои душвор ба бозӣ баргардад ва мубориза барад. пас аз ғалабаи ночиз 1-0 дар бозии аввали нимфиналии ҷоми Испания ба Реал Сосидад, мадридиё бозии ҷавобиро дар хона барпо карданд ва ба як бозии шадиди пургол дучор шуданд ки бо ҳисоби 4-4 анҷом ёфт. ин натиҷа ба онҳо имкон дод ки бо ҳисоби умумӣ ба финал роҳ ёбанд. бозӣ аз дақиқаи аввал пуршиддат оғоз шуд. аллакай дар дақиқаи 16 Андер Барнече ҳисобро кушод. дифои Реал хато кард ва инро меҳмонон хуб истифода бурданд. аммо ҷавоби мизбонон дер наомад. дар дақиқаи 30 Эндрик бо як голи хуб ҳисобро баробар кард. бозигари ҷавони бразилӣ бори дигар собит кард ки барои чунин даста омода аст. дар қисми дуюм воқеаҳо бозам тезу тун шуданд. дар дақиқаи 72 Давид Алаба нахоста тӯбро ба дарвозаи худ зад ва меҳмонон боз пеш гузаштанд. ин ҳамагӣ аввали шиддат буд. дар дақиқаи 80 Микел Ойярсабл голи сеюмро зад, боз бо кӯмаки рикошет аз Алаба. ҳисоб 1-3 шуд ва ба назар мерасид ки Реал дигар наметавонад баргардад. аммо Реал мисли ҳамеша рӯҳан наафтод. дар дақиқаи 82 Ҷуд Беллингем як голи ҷавобӣ зад ва пас аз 4 дақиқа Орелиан Чамини боз зарбаи зебо ҳисобро баробар кард 3-3. аммо бозӣ ҳанӯз ба охир нарасида буд. дар дақиқаи 93 Ойярсабл дубл кард ва бори дигар Сосидаро пеш бурд. ҳисоб 3-4 ва бозии асосӣ бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид. меҳмонон ғолиб шуданд, вале ҳисоби умумӣ то ҳол ба фоидаи Реал буд. бозӣ ба вақтҳои изофӣ рафт. дар дақиқаи 115 Антонио Рудигер тӯбро ба дарвозаи Сосидад расон ва ҳисоби умумиро 5-4 кард. ин гол ниҳоят ба Реал роҳ ба финалро таъмин намуд. ин финали 41-ум барои Реал дар таърихи ҷоми Испания мешавад. танҳо Барселона бештар финал дидааст, 42 маротиба. Реал 20 маротиба ин ҷомро бурдааст ва 20 маротиба дар финал мағлуб шудааст. баъди ин бозӣ мадридиҳо шумораи финалҳои Атлетикро 40 ҳам пушти сар карданд. ин бозии таърихӣ инчунин як сабти ҷолибро нишон дод. Сосидад барои бори сеюм дар асри 21 дар варзишгоҳи Сантьяго Бернабеу 4 гол зад. танҳо Барселона бештар чунин кор кардааст, яъне 5 бор. ҳоло Реал дар интизори рақибаш дар финал аст. дар ин финали дигар Барселона ва Атлетико рақобат доранд. бозии аввал миёни онҳо низ бо ҳисоби 4-4 анҷом ёфтааст ва бозии ҷавобӣ имшаб мегузарад. ҳар кадоме ки барояд финал хеле шадид хоҳад шуд. фурсати бозии ҷавобии нимфинали ҷоми Испания расид. дар шаҳри Мадрид Атлетико бо Барселона бозӣ мекунад. дар бозии аввал ғолиб муайян нашуд, вале дастаҳо мухлисонро шод карданд. дар якҷоягӣ 8 гол заданд. ҳисоби 4-4 баъд аз бозии аввал маънои онро дорад ки то ҳол маълум нест ки кадом даста ба финал мебарояд. ҳоло Атлетико дар ҳолати хуб нест, аммо Барселона дар рӯяи баланд қарор дорад. ин бозӣ барои Атлетико хеле муҳим аст, чунки шояд охирин имкони онҳо барои бурдани ҷом дар ин мавсим бошад. тамошои рақобатро бо 1-1
Netflix ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Бозӣ кунед, аммо одат накунед. дар рӯзҳои охир дар тамоми ҷаҳони футболӣ хабар паҳн шудааст ки Манчестер Сити мехоҳад нимҳимоятгари ҷаҳони Барселона Педриро ба дастааш барад. Гуфта мешавад ки клуби англисӣ омодааст барои ӯ зиёда аз 100 миллион евро пешниҳод кунад. Инчунин хабар аст ки Педри метавонад ҷои Кевин Де Брюйнеро гирад ки шартномааш бо Сити охири мавсим ба анҷом мерасад. Ҳарчанд овозҳо зиёданд, роҳбарияти Барселона равшан гуфтааст ки намехоҳад Педриро фурӯшад. Онҳо мегӯянд ки аз Манчестер Сити ягон пешниҳоди расмӣ нагирифтанд ва бозингар дар рӯйхати фурӯш нест. Худи Педри на он қадар пеш шартномаи худро бо клуб то моҳи июни соли 2030 дароз кард. Роҳбарият ӯро шахси асосии дастаи кунунӣ ва ояндаи клуб мешуморад. Дар ин мавсим Педри хеле хуб бозӣ мекунад. ӯ дар 44 бозӣ аз 45 бозии даста иштирок кардааст, 5 гол зада ва 7 партоиши головар додааст. Мураббии нави каталониё Ханси Флик ӯро хеле қадр мекунад ва мегӯяд ки Педри беҳтарин нимҳимоятгари ҷаҳон аст. Худи бозингар низ аз ҳоли худ дар даста розӣ аст ва дароз кардани шартномаро ормони зиндагиаш номид. Манчестер Сити фикр дорад ки Педри барои тақвияти нимҳимояашон бозингари беҳтарин аст, хусусан агар Де Брюйне клубро тарк кунад. Мураббии Сити Пеп Гвардиола ки пештар бо Барселона кор мекард, услуби бозии Педриро хеле дӯст медорад ва фикр мекунад ки ӯ ба тарзи бозии дастаашон комилан мувофиқ аст. Гарчанде ки Манчестер Сити имкони зиёди молиявӣ дорад ва омодааст пешниҳоди калон кунад, Барселона сахт мехоҳад ки Педриро нигоҳ дорад. Худи бозингар низ намехоҳад клубро тарк кунад. Аз ин сабаб имкони он ки Педри ба Англия гузарад ҳоло хеле кам аст. Дар натиҷа Педри чун як қисми муҳими Барселона боқӣ мемонад ва ҳар гуна кӯшиши харидани ӯ эҳтимолан бенатиҷа хоҳад монд. дар рӯзҳои охир дар ҷаҳони футбол хабарҳо паҳн шуданд ки вингери ҷаҳони Реал Мадрид Арда Гюлер метавонад ба дастаи англисии Астон Вилла гузарад. Ин хабар диққати мухлисон ва коршиносонро ҷалб кардааст, зеро бозингар хеле истеъдодманд аст ва Астон Вилла мехоҳад дастаи худро бозам қавитар кунад. Арда Гюлер бозингари ҷаҳони болаёқат аст ки бо бозии худ дар Реал бисёр диққатро ҷалб кард. ӯ техникаи хуб дорад, зуд ҳаракат мекунад ва метавонад ба осонӣ ҳарифро гузарад. Гарчанде ки ҷавон аст, ӯ дар майдон хеле хунсард ва оқилона бозӣ мекунад. барои ҳар як дастае ки мехоҳад ояндаи дурахшон дошта бошад, чунин бозингар муҳим аст. Астон Вилла мехоҳад хатти ҳуҷумашро пурқувват кунад ва Гюлерро як варианти хуб барои ҳамин мешуморад. Роҳбарияти клуб бовар дорад ки ин бозингар метавонад ба даста дар расидан ба натиҷаҳои хуб дар Премер-лига ва мусобиқаҳои аврупоӣ кӯмак кунад. Онҳо дар ӯ як бозингари ояндадор мебинанд ки метавонад бозии дастаашонро зеботар кунад. Реал хуб медонад ки Арда Гюлер истеъдоди калон дорад ва метавонад дар оянда барои даста муҳим шавад. Аммо рақобат дар ҳайати дастаи мадридӣ хеле зиёд аст ва Гюлер шояд имкони бисёри бозӣ карданро надошта бошад. Аз ҳамин сабаб гузаштан ба Астон Вилла метавонад барои ӯ фоидаовар бошад, то бештар бозӣ карда таҷриба гирад. То ҳол тафсилоти расмии шартномаи имконпазир нашр нашудааст, аммо интизор меравад ки Астон Вилла барои гирифтани бозингари ҷавон маблағи мувофиқ пешниҳод мекунад. эҳтимол меравад ки ҳатто пешниҳод барои иҷора бо ҳуқуқи харидан дода шавад ки ин имкон медиҳад Реал то ҳол дар назорат бошад ва ӯро пурра аз даст надиҳад. хабар дар бораи гузаштани эҳтимолии Гюлер ба Астон Вилла вокунишҳои гуногун ба бор овард. Баъзеҳо мегӯянд ки ин барои бозингар имкони хубест то бозии бештар кунад ва худро нишон диҳад. Дигарон бар ин ақиданд ки Реал бояд чунин бозингарони ояндадорро нигоҳ дорад ва имконияти бештар диҳад. То ҳол ягон клуб расман чизе нагуфтааст аз ин рӯ. Ояндаи Арда Гюлер то ҳол номуайян аст, вале маълум аст ки бозингари ҷавони турк диққати клубҳои калонро ба худ кашидааст ва ҳоло тамоми мухлисони коршиносон мунтазири дидани қадами навбатии ӯ ҳастанд. Вақт нишон медиҳад ки оё ӯ дар Реал мемонад ё ба Англия меравад. ба ҳамин тамом боридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров хайр бордорон дар паноҳи Аллоҳ.